روحانی عبداللهبек қувватбеков маъруф бо номи мавлавӣ абдуллои язғоломӣ ва бародараш иззатулло қувватбеков рӯзи 18 июн аз манзили зисташон дар ноҳияи синои шаҳри душанбе боздошт шуданд. Як манбаи наздик ба мақомоти давлатӣ рӯзи 19 июн дар суҳбат бо радиозодӣ ин хабарро тасдиқ кард. мавлавӣ абдулло аз рӯҳониёни маъруфи ҷамоати язғоломи ноҳияи Ванҷи Бадахшон аст ва наворҳои суҳбату маъвизаҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд нашр шуданд. қувватбек қувватбеков бародари Абдуллобек Қувватбеков рӯзи 19 июн дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт субҳи дирӯз як нафар ба манзилашон омад ва худро писари диловар паҳлавони язғоломӣ муаррифӣ кард ва гуфт дар нисбати мавлавӣ шикоятҳо расидааст ва мақомоти тафтишотӣ мехоҳанд таҳқиқ кунанд. пас аз як соат 4 нафар ҳамроҳи писари диловар паҳлавон омаданд. худро муаррифӣ накарда гуфтанд ки дар нисбати мавлавӣ ва бародараш мақомоти интизомии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тафтишотро оғоз карданд ва ҳардуро барои пурсиш мебарем. баъд гуфтанд ки ин ҳарду ба ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ иртибот доштанд, гуфт Қувватбеков. ба қавли Қувватбеков гурӯҳи 8 нафараи кормандони мақомоти интизомӣ субҳи рӯзи 18 июн ба манзили зисти мавлавӣ Абдуллои Язғоломӣ омада ӯро ҳамроҳи бародараш Иззатулло ва бо китобҳои мазҳабиву динӣ ва $80,000 маблағ бо худ бурданд. Қувватбеков афзуд ки бародараш ахиран 3 мошини камаз-себро аз Ванҷ ба Душанбе оварда ба фурӯш расонд ва маблағи $80,000 аз ҳисоби фурӯши себ ба даст омадааст. чанд нафар хонаро тагурӯ карданд ва ҷуз Қуръон китобҳои дигари диниро ҷамъ карданд ва пулеро ки бародарам барои фарзандонаш мехост дар Душанбе хона харад $80,000 ҳам гирифтанду бо ҳардуи бародарам бурданд, иброз дошт Қувватбеков. наздикону пайвандон намедонанд ки айни ҳол бародаронро кадом мақомот ва дар куҷо нигоҳ медоранд. манбаи радиозодӣ рӯзи 19 июн гуфт рӯҳонӣ ва бародари ӯро кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ боздошт карданд. талошҳои радиозодӣ барои дарёфти иттилои расмӣ аз мақомоти амниятӣ ва шуъбаи навбатдории раёсати корҳои дохилии ноҳияи Синои пойтахт, маҳалли зисти мавлавӣ ва вазорати корҳои дохиливу додситони кул натиҷа надод. боздошти мавлавӣ Абдуллои Язғоломӣ дар ҳоле сурат гирифтааст ки наворҳои зиёди ӯ бо маъвизаҳои пуршӯри динӣ ва даъватҳои ваҳдати диниву миллӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуданд. манбаъҳои дигар мегӯянд ин рӯҳонӣ бештар бо табобати беморони рӯҳиву дуохонӣ машғул будааст.